Салом ва баракату раҳмат ба хонадони якояки шумо. Хуш омадед ба барномаи таҳлилии хабарии Паём Ньюз. Шавкати Муҳаммад бо шумо ҳастам. Нахуст барномаро аз ироаи номгӯи мавзӯъҳои имрӯза сар мекунем. Даҳшатборию кушандагии пневмония дар Тоҷикистон бадтар аз коронавирус дар ҷаҳон шуд. Дар саросари Тоҷикистон раҳбарони ҳукумати вилояти ноҳияҳо муваззаф шудаанд, ки соҳибкоронро водор кунанд, то бо нархи нисбатан пасттар маводи хӯрокаро ба фурӯш бароранд. Намояндаи доимии Созмони ҷаҳонии беҳдошт натавонист тасдиқ кунад, ки дар Тоҷикистон ҳолатҳои мубталоӣ ба коронавирус нест. Муовини Эмомалӣ Раҳмонро бо духтараш дар бемористон карантин карданд. Вазорати тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолии Тоҷикистон ба дархости эътилофи ҷомеаи шаҳрвандӣ зидди шиканҷа ва беҷазоӣ дар Тоҷикистон оид ба шарҳи вазъи паҳншавии коронавирус дар кишвар ва чораҳои баҳри пешгирии паҳншавию сирояти коронавирус андешида посух додааст. Тавре дар сомонаи расмии эътилофи ҷомеаи шаҳрвандӣ зидди шиканҷа ва беҷазоӣ дар Тоҷикистон омадааст, дар посух бо имзои муовини вазир Мирҳомуддин Камолзода гуфта мешавад, ки вазъи эпидемиологӣ дар Тоҷикистон нисбатан ором аст. Агар дар семоҳаи аввали соли 2019 5792 ҳолати бемории пневмония ба қайд гирифта шуда бошад, дар семоҳаи аввали соли 2020 ҳамагӣ 5013 ҳолат ба қайд гирифта шудааст. Дар соли ҷорӣ бемории сил 1137 ҳолат ба қайд гирифта шудааст, ки семоҳаи аввали соли гузашта 1218 ҳолат буд. Имсол 15 ҳолати бемории домана ба қайд гирифта шудааст. Дар посухи Вазорати тандурустӣ маълумот оид ба фавт дар натиҷаи беморӣ оварда нашудааст, вале зикр мегардад, ки вазорат дар масоили пешгирии сирояти коронавируси COVID-19 омодаи ҳамкорӣ бо ҷомеаи шаҳрвандӣ ва ҳамеша барои фаъолиятҳои муштарак боз аст. Камолзода зикр мекунад, ки ба Тоҷикистон 4900 тест, аз ҷумла 23 ҳазор аз Федератсияи Русия, 22 ҳазор аз кишвари Чин ва 1900 тест аз Олмон ворид шудааст. Бино ба иттилои Вазорати тандурустӣ, ҳамаи ин тестҳо мутобиқи талаботи Ташкилоти умумиҷаҳонии тандурустӣ озмуда шудаву дорои сертификати сифат мебошанд. Пеш аз ҳама шаҳрвандоне санҷида мешаванд, ки дар онҳо аломатҳои бемории пневмония аён аст. Дар ин ҳолат инчунин акси рентгенӣ, томографияи компютерӣ, таҳлили умумии хун ва балғам низ ба инобат гирифта мешавад. Дар ҳамин ҳол худи ҳамин рӯз табиб физиотерапевти 57-сола, ки бо илтиҳоби шуш дар маркази саломатии рақами 1 шаҳри Душанбе бистарӣ шуда буд, вафот кард. Хабаргузории Азия Плюс иттилоъ дод, ки табиб Солиев Фаттоҳ соли таваллудаш 1963 даргузашт. Ба ӯ ташхиси илтиҳоби шуш дода шуда буд. Ӯро ба беморхона вақте вазъаш бад шуд аз хонааш оварданд. Ҷанозааш имрӯз соати 15 баргузор шуд, вале ҷасадашро кормандони тиб гур карданд. Ин хабарро табиби дигаре, ки дар ин маркази саломатӣ кор мекунад, тасдиқ кардааст. Ба гуфтаи манбаъ, Солиев аз хешовандонаш, ки дар яке аз мавзеъҳои карантинӣ будаанд, дидан кардааст. Манбаи хабар гуфтааст, ки Солиев Фаттоҳ сардухтур ё масъули бахш дар беморхонаи ҷумҳуриявии бемориҳои касбӣ, ки дар шаҳраки тиббӣ қарор дорад, кор мекард. Бо хешовандонаш, ки дар карантин қарор доштанд, тамос гирифтааст. Қаблан расонаҳо ба ҷуз ин марги табиб аз марги 4 нафар аз илтиҳоби шуш дар ин марказ рӯзи 22 апрел ва 3 нафари дигар 23 апрел хабар дода буданд. Тибқи эътирофи Вазорати тандурустӣ, дар ин марказ 114 нафар бо ташхиси илтиҳоби шуш ба табобат фаро гирифта шудаанд. Илоҳо, чӣ тавре ки мақомдорон мегӯянд, бигзор чунин бошад. Мардуми кишвар илоҳо эмин аз ин бемории кушанда бошанд. Аммо охир дар кишвари ҳамсояи Ӯзбекистон ба коронавируси кушанда наздик ба 1800 нафар гирифтор шуда, танҳо 8 нафар мурд. Ҳоло дар Тоҷикистон дар ин ду-се ҳафтаи ахир аз 10 нафар фавтидаҳо гузаштанд. Танҳо дар давоми ҳамин ҳафта 8 нафар мурд. Ин пневмония коронавирусро дар кишвари мо як шатта ба ақиб зад ку. Ҳама аз коронавирус ҳарос доранд. Дар мо бошад даҳшати пневмония. Шояд ин ки хар ҳамону туқумаш дигар бошад. Бингаред, мақомот ба тамоми вуҷуд кӯшиш мекунанд мардумро бовар кунонанд, ки ин маргу мирҳо ҳеҷ бастагие ба коронавирус надорад. Бигзор чунин бошад. Ин маргу мирҳо ҳама ба гуфти мақомот аз пневмония аст. Тамом вассалом. Ҳатто омори фавт аз бемориҳои роҳҳои нафас, аз ҷумла пневмония дар миқёси ҷумҳуриро дар 5 соли ахир Эҳсони Хушбахт, сухангӯи Вазорати илм ва маорифи Тоҷикистон, дар саҳифаи фейсбукиаш нашр карда гуфт, ки ин ҳодиса то имрӯз ҳам буд ва касе таваҷҷӯҳ ҳам надошт, чун тарси коронавирус имрӯз ҳамаро фаро гирифт. Акнун ҳар ҳодиса дар назари мардум ба қавли Эҳсони Хушбахт даҳчанд намоён ва воҳиманоктар менамояд. Як нафари дигар бо номи Фаридун Хайруллозода дар саҳифаи фейсбукиаш бо тасдиқи ин омор гуфтааст, ки ба сабаби он ки аз ин пеш коронавирус набуд, касе ба маргу мир аз пневмония аҳамият намедод. Аз ҳама аҷибаш ин ки ин ҷавон коронавирус ва дигар вирусҳои гузарандаро назараш намегирад. Суханашро гӯш кунед. Мегӯяд, пешгирӣ аз ин хеле осон аст ва чанд тавсияҳои беҳдоштӣ ҳам медиҳад. Ба гуфти Эҳсони Хушбахт ва ба ақидаи ман ва мо низ ки ҳамин гуна аст, яъне ки то имрӯз буд пневмония дар Ҷумҳурии Тоҷикистон, аммо аз ҳисобе ки масалан вируси тоҷдор вуҷуд надошт ва мо намедонистем ки аслан вируси тоҷдор чист, барои ҳамин қадар аслан ки таваҷҷӯҳ намекардем ба омори расмӣ, таваҷҷӯҳ намекардем ба шумораи фавтидагоне ки аз аз ҳамин беморӣ яъне ки ҳалок гаштанд. Хуб, ба ҳар сурат ман фикр мекунам ки роҳҳои пешгирии ин беморӣ ва ҳамин вирусу инфексия хеле ва хеле осон аст. Ин бошад дастонро дар як рӯз чанд маротиба ҳатман ки бо собун бишӯед, баъд аз он бошад аз антисептик истифода баред ва ҳам дар ин баробар фаромӯш накунед аз оне ки дастонро камтар ба яъне ки ба даҳон, ба бинӣ ва ба чашмон бирасонад, барои ки роҳҳои асосии ворид гаштани инфексия маҳз ана ҳамин се роҳи асосӣ аст. Дӯстони азиз, магар ҳамин табиби имрӯз аз олам даргузашта ҳамин тавсияҳои ин мардакдодаро намедонист? Магар ҳазорҳо нафар донишмандону олимони гирифторшуда ба коронавирус ин тавсияи ин ҷавонро намедонистанд? Ин гуне ки хеле соддаву осон бошад. Ӯ ҷавон, бародар, рав ба сафорати Амрико муроҷиат кун, ба ту ҳатман виза диҳанд. Худи фардо Амрико парвоз кун, як дасту рӯи шустанро ба амрикоиҳо ёд деҳ. То наздик ба 1 миллион нафари гирифтор ба коронавирус дар ин кишварро наҷот диҳӣ. Бародарони азиз, касое ки мардумро гул мезанед, ин қадар ҷон меканед то лоиқаеро ки мақомот оби тоза мегӯяд обсофкунак шавед. Магар аз ин пеш хешу ақрабоӣ гирифтор ба бемории илтиҳоби шуш ва ё пневмонияро хона зиндону карантин мекарданд? Магар ҷанозаи аз гирифторӣ ба бемории пневмония фавтидаро дар даруни мошини ёрии таъҷилии тиббӣ мехондаанд? Э бачамо мурдара адрес кори набуровардан, дидӣ? Э бачаи ба ҳеҷ ка наёмада, ҳеҷ ка неста, и ба худо ҷанозада. Ҳама маска катияи. Рӯи скори фикрам. Да мурдара би адрес кори набуровардан. Тамошобинони гиромӣ, умедворем ягон нафари тоҷикистонӣ илоҳо гирифтор ба ин беморӣ нашуда бошад. Аммо ҳоло дар кишварҳое ки имрӯз мо зиндагӣ карда истодаем, агар ваҳшатзадагии инҳоро медидед, ба худ иҷоза намедодед ки як қадам аз хона берун равед. Бигзор даъвои мақомот дуруст бошаду дар кишвар коронавирус набошад. Аммо ҳама коршиносони олам бо ба назар гирифтани ин ки Тоҷикистон ҳамсояи кишвари Чин модари коронавирус аст, тамоми кишварҳои ҳамсояҳои Тоҷикистон аз гирифторӣ ба коронавирус ва рӯз ба рӯз зиёд шудани он ранҷ бурда истодаанд, имкон надорад ки ин вируси кушанда ба Тоҷикистон роҳ наёфта бошад. Ин ҳам дар ҳолест ки дар авҷи паҳншавии коронавирус дар Чин сарҳадҳои Тоҷикистон боз буданд. Рафту омад ба кишвари Чин вуҷуд дошт. Бо ба инобат гирифтани ҳама ин эҳтимолҳо ки имкони роҳ ёфтани ин вируси кушанда дар кишвар вуҷуд дорад, лутфан бепарвоӣ накунед. Ба таври ҳатмӣ ва зарурӣ аз эҳтиёт кор бигиред. Тамошобинони азиз, акнун дар идомаи барнома ҳамкорам Сафия аз чанд хабару рӯйдодҳо ба шумо гузориш медиҳад. Дар саросари Тоҷикистон роҳбарони ҳукумати вилояту ноҳияҳо муваззаф шуданд, ки соҳибкоронро водор кунанд, то бо нархи нисбатан пасттар маводи хӯрокаро ба фурӯш бароранд. Аз деҳқонони бозори марказии панҷшанбеи шаҳри Хуҷанд дархост шудааст, ки дар арафаи моҳи шарифи Рамазон нархи картошкаро арзонтар пешниҳоди харидорон кунанд. Роҳбарияти бозори марказии панҷшанбе вобастаи Тоҷикматлубот дар шаҳри Хуҷанд корҳои фаҳмондадиҳӣ гузаронида аз соҳибкорон дархост кардааст, ки нархро арзон кунанд. Деҳқононе ки дар бозор ҷой доранду ҳама вақт маҳсулоташонро оварда мефурӯшанд, тибқи ин дархост фаъолияти худро ба роҳ мондаанд. Онҳо гуфтанд, ки ҳамарӯза то 2 тонна картошкаро бо арзиши 6 сомонӣ мефурӯшанд. Онҳо дар аввал 3 кас буданд ва ҳоло 9 нафар шуда бо навбат маҳсулоташонро бо ин нарх ба фурӯш мегузоранд. Деҳқонон дар 3 нуқтаи бозор ҷойгир шуданд ва ҳар як харидор имкон дорад, ки то 5 кило картошка дастрас кунад. Дар дигар ҷойҳои ин бозор ва фурӯшгоҳҳои Хуҷанд нархи картошка то 8 сомонӣ буда, ҳамзамон картошкаи нав аз 8 то 10 сомонӣ фурӯхта мешавад. Тибқи иттилои Радиои Озодӣ, ҳоло дар бозори марказии панҷшанбе нархи сабзӣ аз 1,5 то 2 сомонӣ, пиёз аз 2,5 то 3 сомонӣ, як халта орди 50 килоӣ аз 226 то 235 сомонӣ, 1 литр равған 13 сомонӣ, биринҷ аз 10 то 12 сомонӣ, биринҷи девзира аз 17 то 20 сомонӣ, як дона тухм аз 80 то 90 дирам, гӯшти устухондор 45 сомонӣ ва гӯшти беустухон аз 60 то 65 сомонӣ, макарон аз 8 то 9 сомонӣ ва шакар аз 6,5 то 7 сомонӣ барои 1 кило арзиш доранд. Дар бозорҳои вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон бошад, дар шаҳри Хоруғ нархи маҳсулот аз қабили картошка барои ҳар кило 5,5 то 6 сомонӣ, сабзӣ 2,5 сомонӣ, пиёз 5 сомонӣ, помидор 20 сомонӣ, бодиринг 12 сомонӣ, карам 3 сомонӣ ва дигар намуди маҳсулоти кишоварзӣ бо нархи пештара ба фурӯш гузошта шуданд. Фурӯшандагони гӯшту шир барои ба нархи пештара барои ҳар литр шир 5 сомонӣ ва барои ҳар кило гӯшт 44 сомонӣ нигоҳ доштани нархашон аз ҷониби ҳукумат огоҳномаҳо гирифтаанд. Бино ба иттилои нашрияи Фараҷ, гарчанде ҳамасола тоҷирону савдогарон дар оғози ин моҳи муборак нарху наворо аз пештара фарқ мекунониданд, Вале имсол то як дараҷаи ҳангуфт нарх боло рафт. Дирӯз дар бозорҳои пойтахт 1 килограмм картошкаи нав 10 сомонӣ ва картошкаи соли гузашта 8 сомонӣ, пиёзи нав 4 сомонӣ ва ҳосили соли қаблӣ 3 то 3,5 сомонӣ, сабзӣ 2 сомонӣ нарх дошт. Аммо лимӯ, ки табибон барои пешгирӣ аз коронавирус тавсия доданд, як донааш 5 сомонӣ, ки қаблан 1 килограмм ин нархро дошт. Ҳоло 1 кило лимӯ ба 30 сомонӣ баробар буда, хурмо бошад то 40 сомонӣ нарх дорад. Намояндаи доимии Созмони ҷаҳонии тандурустӣ дар Тоҷикистон гуфтааст, ки ҳарчанд ташхисҳои озмоишгоҳӣ дар Тоҷикистон натиҷаҳои манфӣ доданд, аммо наметавон қотеона тасдиқ кард, ки дар кишвар ҳолатҳои беморӣ нест. Галина Перфилева, намояндаи доимии Созмони ҷаҳонии тандурустӣ дар Тоҷикистон, ба нашрияи Коммерсант гуфтааст, шаклҳои беаломати гирифторӣ ба COVID-19 низ вуҷуд доранд. Дар Тоҷикистон низ, чун дар аксари кишварҳо, барои гузаронидани ташхиси тамоми аҳолӣ дар озмоишгоҳҳо имкон нест. Айни замон ташхиси коронавируси нав дар озмоишгоҳи солимии ҷамъиятии Вазорати тандурустӣ гузаронида мешавад. Кормандони он аз давраи омӯзиши махсус гузаштаанд ва мо кӯшиш дорем, ки ба онҳо кӯмак расонем. Ҳамзамон дар мавриди омода кардани озмоишгоҳҳои иловагии махсус корҳо ҷараён доранд. Аз имконоти маҳдуди Тоҷикистон оид ба ташхис ва муолиҷа огаҳ ҳастем. Ба гуфтаи Галина Перфилева, моҳҳои феврал-март қисме аз намунаҳои ташхис аз Тоҷикистон барои санҷиши минбаъда ба озмоишгоҳҳои Созмони ҷаҳонии тандурустӣ ба хориҷа фиристода шуданд. Айни замон бо сабаби қатъи парвози ҳавопаймоҳо чунин имкон вуҷуд надорад. Намояндаи доимии Созмони ҷаҳонии тандурустӣ дар Тоҷикистон афзудааст, ки ниҳоди зери роҳбарияш дар кишвар ҳамаҷониба талош дорад, ки маводи ташхисро барои санҷиши дубора фиристад. Аммо барои ин ҳавопаймо лозим аст, ки ба Русия ё Аврупо парвоз кунад. Парфилева умедвор аст, ки ҳафтаи оянда фиристодани мавод барои санҷиш муяссар мешавад. Аввали моҳи апрел Галина Перфилева дар барномаи ахбори шабакаи Тоҷикистон расман изҳор дошт, ки дар ҷумҳурӣ сирояти коронавирус сабт нашудааст ва аз аҳолӣ даъват кард, ки гигиенаи шахсиро риоя карда, аз ҳузур доштан дар макони сериздиҳом худдорӣ варзанд. Қобили зикр аст, ки ҳафтаи оянда Созмони ҷаҳонии тандурустӣ ният дорад як ҳайаташро ба Тоҷикистон ва Туркманистон сафарбар кунад. Тоҷикистон ва Туркманистон кишварҳое мебошанд, ки дар онҳо байни 53 давлати минтақа ягон ҳолати сирояти коронавирус ба қайд гирифта нашудааст. Хайринисо Юсуфӣ, муовини пешини раиси парлумон ва ҳоло муовини раиси Ҳизби халқии демократии Тоҷикистон, бо духтараш дар бемористони сироятии Душанбе бистарӣ карда шуданд. Пизишкон мегӯянд, Хайринисо Юсуфӣ баъди баланд шудани ҳарорати духтараш ба бемористон интиқол ёфт. Хуршед Ҳабибов, сардухтури беморхонаи сироятии шаҳри Душанбе, рӯзи 23 апрел гуфта, ки Юсуфиро барои эҳтиёт бистарӣ кардаанд. Ба гуфтаи ӯ, вазъи саломатии муовини раиси Ҳизби халқии демократии Тоҷикистон мӯътадил аст ва ӯ бо духтараш зери назорати табибон қарор доранд. Феълан тамоси мустақим бо Хайринисо Юсуфӣ имконпазир нест ва масъулони Ҳизби ҳокими халқии демократӣ низ дар бораи вазъи саломатии ӯ намехоҳанд суҳбат кунанд. Бистарӣ шудани хонум Юсуфӣ, ки то моҳи март муовини раиси Маҷлиси намояндагон буд, вокунишҳоеро дар шабакаҳои иҷтимоӣ ба миён овард. Бархеҳо ба робитаи хешутабории Хайринисо Юсуфӣ бо шоир Озарахш ишора мекунанд, ки ахиран бо нишони илтиҳоби роҳҳои нафас бистарӣ шуд. Мақомот ба ин нигарониҳо посух намедиҳанд ва танҳо мегӯянд, вазъи саломатии Хайринисо Юсуфӣ хуб аст. Радиои Озодӣ навиштааст, ки барояш муяссар нашуд бо худи ӯ ё пайвандонаш суҳбат кунад. Як нафари бохабар аз ҳоли хонуми Юсуфӣ ба ин расона гуфтааст, на танҳо ӯ, балки аҳли хонадонаш феълан дар карантинанд. Аз чеҳраҳои саршинос ба ҷуз аз Хайринисо Юсуфӣ ва шоир Озарахш, инчунин адиб Муҳиддин Хоҷаев бо нишонаҳои пневмония ё илтиҳоби шуш бистарӣ шудааст. Фавти чанд нафар, аз ҷумла физики машҳур Абдуалӣ Тоиров, додситон Ҷалолиддин Абдуҷабборзода ва устоди литсеи рақами 1 пойтахт Хуршед Каримов, аз ҳамин беморӣ миёни мардум шубҳаи пайдо шудани коронавирусро дар кишвар ба бор оварданд. Аммо Вазорати тандурустӣ инро ҳамвора рад мекунад. Фармондеҳи Сипоҳи Посдорони Инқилоби Исломии Эрон гуфт, баъди таҳдиди твиттерии президенти Иёлоти Муттаҳидаи Амрико Доналд Трамп ба ғарқ кардани қайиқҳои низомии эрониҳо ба нерӯҳояш амр додааст, ки онҳо низ метавонанд нерӯҳои баҳрии амрикоиҳоро ҳадаф қарор диҳанд. Генерал Ҳусайн Саломӣ зимни як суханронии телевизионияш рӯзи 23 апрел ҳушдор дод, ки нерӯҳои онҳо ба ҳама гуна амал қотеона, муассир ва сареъ посух хоҳанд дод. Саломӣ афзуд, мо ба воҳидҳои дарёии худ амр додем, ки агар киштиҳову воҳидҳои низомӣ аз нерӯҳои баҳрии артиши Амрико бихоҳанд қайиқҳои тиҷоратӣ ва ё низомии моро ба хатар андозанд, онҳо бояд киштиҳои ҷангиву воҳидҳои низомии Иёлоти Муттаҳидаи Амрикоро ҳадаф қарор диҳанд. Ёдовар мешавем, ки президенти Иёлоти Муттаҳидаи Амрико Доналд Трамп рӯзи 22 апрел гуфта буд, ки амр додааст дар сурати аз ҷониби қайиқҳои низомии эронӣ азияту озор дидани киштиҳои амрикоӣ дар Халиҷи Форс онҳоро хароб кунанд. Ин хабар дар рӯзе нашр шуд, ки Сипоҳи Посдорони Инқилоби Исломии Эрон гуфтанд, ба мадор маҳворабареро партоб карданд. Иёлоти Муттаҳидаи Амрико ва дигар кишварҳо ҳанӯз ба мадор расидани маҳворабарро тасдиқ накарданд. Таҳлилгарон мегӯянд, партоби маҳвора метавонад тавонмандиҳои Эронро дар рушди мушакҳои баллистикии байниқоравӣ афзоиш бидиҳад. Котиби давлатии Иёлоти Муттаҳидаи Амрико Майк Помпео гуфт, ки ин партоб қатъномаи Шӯрои Амниятии Созмони Милали Муттаҳидро нақз мекунад. Рӯзи 23 апрел Эрон сафири Швейтсарияро, ки аз манфиатҳои Иёлоти Муттаҳидаи Амрико ҳам намояндагӣ мекунад, ба Теҳрон даъват карда аз таҳдиди Трамп шикоят кард. Аббос Мусавӣ, сухангӯи Вазорати корҳои хориҷии Эрон гуфт, ки бо дасти сафир ба Вашингтон пайғом дода шуд, ки дар он аз ҳуқуқи Эрон барои ҳаракат дар обҳои Халиҷи Форс ҳимоят шудааст ва гуфта шудааст, ки Эрон ба ҳама гуна таҳдид посух хоҳад дод. Бо ҳамин барномаи имрӯзаи мо ба поёни худ расид. Бинандагони азиз, худатон ва пайвандонатонро эҳтиёт кунед. Аз Аллоҳи меҳрубон дар ин рӯзҳои муборак ва пурфайзу бобаракат талабу дуо дорам, ки якояки шуморо аз сирояти ин бемории кушандаи коронавирус дар паноҳи исматаш нигаҳ дорад. Бо мо бошед. Хайр, то ҳафтаи дигар. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳ. Радиои Паём, садои ҷадид дар фазои иттилоот. Насби замимаи нави Радиои Паём дар Apple ва Android барои телефонҳои ҳамроҳ ва лавҳҳои электронӣ, планшет ба шумо имкон медиҳад, ки 24 соат тозатарину дақиқтарин хабарҳо, таҳлилҳои сиёсӣ, иқтисодӣ, иҷтимоӣ, барномаҳои диниву фарҳангӣ, қиссаҳои ҷолибу шуниданӣ, гуфтугӯҳои мустақим бо сиёсатмадорон, коршиносон ва зиёиёнро бишнавед. Бо мо бошед. Радиои Паём, ҳамсафар ба сӯи зиндагии беҳтар. Дар тамоми дунё рӯи расонаи интернетии радиопаём.нет.